ва фикр мекунам барои вай то вазъият хуб шудан монанда муҷода барое ки то вай чӣ нашавад ради гуфти гапо ради бехатарӣ ҳамин чи вай шӯҳари мо барое ки вай паҳн нашавад иҷа шукри худо ки озира шуда ягон чи нашудааст вай ихтиёри хучон шумо чӣ назар доред хубтараш ма хубтараш ихтиёри хучон хоҳам бестам хоҳам баргардам ба фикри ман ин хуб мешуд ки бо тамоми давлатҳои ҳамсоя муваққатан марзоро банданд ва шаҳрвандони моне ки дар хориҷи кишвар мондаанд агар ягон имконият бошад дар худи ҳамон давлатҳо ягон қад кӯмак кунанд ки аввал ба карантин гиранд баъд ба ягон ҳуҷҷати махсусе ки дар ҳақиқатан ҳамино дар карантин буданд ва муддате истодан чанд рӯзе 14 рӯзе 2 ҳафтае чӣ қадаре бошад баъд омада озод дар ҳаминҷа гарданд ё ки омадан агар рост ба карантин баранд барои ин пеш аз ҳама ба худи оилаи ҳамоно зарар дорад баъдан ба дигарон ва ё бояд пеш аз ҳама фикри худашона кунанд фикри оилаи худашона кунанд باید الان تعهد میکنه که هر کس بر وطن خودش بهترین کار میشه برای توجیه ما ملت ما